Зебо шуда истодааст рӯз то рӯз, а? Ака, ҳамин ман як чизро нафаҳмидам. Чиро нафаҳмидӣ? Ҳамин ҳамаи чиро мара фаҳмондаю, ҳамин як чи дига да, ҳамин барои чӣ ҳамин баъзе нафарҳо як калимаро талаффуз мекунанд, бо ҳавоя гашта талаффуз мекунанд? Ҳаминро ман нафаҳмидам. Ина мисол мегирем, а, ака, ина мегӯянд, ки синф, пинф, як бор мегӯям, бо ҳавои. Мегам, мегам. Ака, ина мегӯянд дарахт, парахт, хона, пона, ҳамин мошин, пошин. Мошин, пошин. Ҳамин хеле мегӯянд. Ҳаминро ман нафаҳмидам, ака, чӣ да, ака? Ҳамин як калима дуруст аст, бо ҳавои талаффуз мекунанд. Ҳаминро ман нафаҳмидам, ака, ҳаминро ҳам фаҳмонед. Додаре, касе ки хеле талаффуз мекунад, ку ту талаффуз накун. Барои чи, ака? Ӯ одаме ки хеле талаффуз мекунад ку, ӯ худаш савод павод надорад.